салом бинандагони хабартиҷӣ. тибқи иртиботи нав кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ ба камбизоатон аз буҷаи давлат дар ҳаҷми 116 сомонӣ ҳар 4 моҳа дар маҷмӯъ соли 464 сомонӣ пардохт мегарданд. бар асоси қароре ки Эмомалӣ Раҳмон 14 май имзо кардааст, кӯмакпулиҳо ба бархе шаҳру ноҳияҳои аз 1 июл пардохта мешаванд. таъину пардохти кӯмакпулиҳо аз 1 июл барои оилаҳо ва шаҳрвандони камбизоат дар навои Вахш Восеъ, Данғара, Дӯсти Кӯшониён, Носири Хусрав, Мирсаид, Алии Ҳамадонӣ, Қубодиён, Хуросон, Ҷайҳун ва Абдураҳмони Ҷомӣ, вилояти Хатлон амалӣ мешавад. кӯмакпулиҳо барои камбизоатон инчунин дар шаҳру ноҳияҳои Гулистон, Исфара, Истиқлол, Ашт, Мастчоҳ, Ҷаббор Расулов, Бобоҷон Ғафуров, Деваштич ва Спитамени вилояти Суғд, шаҳру ноҳияҳои Тобеи Марказ, Варзоб, Ваҳдат, Роғун ва Турсунзода таъину пардохт мешаванд. дар қарор инчунин омадааст, ки аз 1 июл кӯмакпулиҳо барои камбизоатон дар навои Синнои Фирдавсӣ, Шоҳ Мансур ва Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе низ пардохт мегарданд. бар асоси тартиби муқарраршуда барои дастрас кардани пардохту кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ, афроду оилаҳои камбизоат бояд дар мақомоти маҳаллӣ ҷойи истиқоматашон ба қайд гирифта шаванд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. хеле хуб кардан, хеле хабари хуш ҳастем, ки кӯмакпулиҳо мекунанд ба қариб бисёр шаҳру ноҳияҳо аст. ҳатман нависед дар комментария.